алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хуш омадед ба шабакаи Қадамшоҳи Исоев. Дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. Фикри худро дар поёни навор нависед. Барои дастгириятон миннатдорем. агар барои шумо ё ки барои дӯстони шумо билети арзон дар кор бошад, марҳамат метавонед номрои дар болои экран буда ё ин ки ба адреси мо метро Новокузнец, улица Балшой, Татарский дом 35 биёед. инак шурӯъ мекунам ба қироат кардани қисса. дар қисса чунин навишта шудааст: ҳар кас шавҳар шуда наметавонад, гуфт духтараки рус. бо Фарҳод вақте ки вохӯрдам ки вай оиладор ва соҳиби 3 фарзанд буд. ӯ 31 сол дошту ман бошам 18 сола. мо он вақт дар Душанбе зиндагионӣ мекардем. миллати ман рус ва Фарҳод бошад тоҷик. вай бо ҳамкоронаш боми хонаи моро таъмир мекарданд. дар вақти дамгирӣ Фарҳод аз тиреза нигариста барои ташнагиашро шикастан як коса оби хунук пурсид. ман ба ӯ об додаму обнӯши ӯро назора карда моту маҳбуд шудам. ҷавони зебо, сабзинапӯст, бадани арақшораш дар ҷилои офтоб медурахшиданд. чашмони сиёҳ калон калон, мушакҳои бозувонаш бозӣ мекарданд. дар ду чакаи рӯяш мӯйҳои акнун нав сафедӣ дамида буд. тамоми баданамро ҳиссиёти номаҳфузе фаро гирифт. гуворо буд ин ҳиссиёти ба як дидан ошиқ шудам ва аввалин шуда ба ӯ изҳори муҳаббат намудам. вай маро огоҳ кард ки ман ба ту чӣ лозим. ҷавонҳои хуб бисьёранд. ман оила ва фарзанд дорам. онҳоро ҳеҷ гоҳ намепартоям. ман бошам бо як нигоҳ мафтуни ӯ шуда будам. худамро дошта натавонистаму аз Фарҳод ҳомиладор шудам. волидонам ҳам бохабар шуданд. онҳо ба ҳарду гӯшам месӯриданд ки ҳамли исқотӣ кун. ту ҳоло ҷавон, ба таваллуд кардан вақт мерасад. ман ба гапи онҳо гӯш додам. дере нагузашта мо ба Русия кӯчидем. аввалҳо мегиристаму Фарҳодро ёд мекардам. гоҳ гоҳ ба хобам медаромад. оҳиста оҳиста ором шудаму бо ҷавоне шинос шуда ба ӯ ба шавҳар баромадам. байни мо муҳаббат набуд, лекин қарор додам ки завҷаи вафодори ӯ мешавам. 12 сол ҳамроҳ осуда ҳол ва дилгирона зиндагионӣ кардем. ҳатто хотироте нест, фарзанддор ҳам нашудем. дар ин байн ғоибона мактаби олиро хатм карда соҳиби вазифаи бонуфузе ҳам шудам. аллакай сину солам аз 30 гузашт. бисьёр мехостам фарзанддор шавам, лекин ҳомиладор намешудам. медонистам ки ҳама айб дар ман аст. охир тамоми ин давраҳо аз ҳомиладоршавӣ худро муҳофизат ҳам накардаам ва ягон маротиба ҳомиладор ҳам нашудам. чандин маротиба ба табибо муроҷиат кардем, вале бефоида. хулоса дар оила нооромиё пайдо шудан гирифтанд. бо шавҳарам муноқиша мекардем. дар 37-солагӣ фаҳмидам ки дигар фарзанддор намешавам. умедамро ҳам кандам. оре ба сафари хизматӣ ба Душанбе омадам. дилам бисьёр мехост ки бо Фарҳод вохӯрам. ин хоҳиш ҳанӯз дар тайёра буданам пайдо шуда буд. бо воситаи шиносҳо ӯро пайдо кардам. вай ба назди ман ба меҳмонхона омад. чун духтарон вақти арӯсӣ маро ҳаяҷоне фаро гирифт. ҳис мекардам ки тамоми баданамро меларзид. қариб ки афтам, лекин худро ба даст гирифтаму ба ӯ нигаристам. дар назарам тамоман дигар нашудааст. фақат дар мӯйҳояш сафедӣ бисьёр шудаанду соҳиби 3 набера аст. ман беихтиёр худро ба оғӯши ӯ партофтам. чун дафъаи аввала пагоҳи дигар хайрухуш кардаму ман ба хонаам парвоз кардам. баъди 3 ҳафта фаҳмидам ки ҳомиладорам ва ин кӯдак аз Фарҳод аст.
ман ҳамаи воқеаро ба шавҳарам нақл кардам. ӯ бошад садо баланд карда мегуфт ки фарзанди дигаронро падарӣ карданӣ нест. агар хоҳӣ ки ман бо ту зиндагӣ кунам, бояд ҳамли исқотӣ кунӣ. ҳеҷ гоҳ чӣ мехоҳӣ кардан? гир гуфтам ба ӯ. кӯдакам нишонаи ишқи аввалинам аст. боре ин кори хатогиро кардам. модар будан ин неъмати бузурги худовандӣ аст. ту инро аз куҷо медонӣ? акнун барои ман аз ҳама азизтар кӯдаки Фарҳод аст. ман инро 20 сол интизорӣ кашидам ва ба мақсадам расидам. ин ҳосили ҳамон як коса оби хунук аст. дӯстони азиз, ин гуфтаҳои духтараки рӯсам ба поён расид. раҳмат, ташаккури зиёд ки навори моро то ахираш гӯш кардед. барои пешрафти шабака ҳатман лайк гузоред ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. боқӣ худованди меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то наворҳои дигар.